диққат! салом рафиқон. салом. озод, медонам ин лаҳзаҳо шумо бениҳоят ҳолатҳои сангини ҳаётатонро пушти сар доред. мо ҳама аз ин нигаронем. душманро ба ҳолаш нахоҳем гузошт. ин вазифаи муқаддаси ҳар яки мост. қаблан ҳам душманон зиёд кӯшиш карданд ки моро ба зону шинонанд. борҳо кӯшиш карданд, вале натавонистанд. мо борҳо пурқудратии худро бар онҳо нишон додем. дарк карданд ки на дар хориҷ ва на дар дохил онҳо ба мо пирӯз шуда наметавонанд. борҳо бар онҳо зафар ёфтем. ин албатта бо кӯмак ва ҷонбозиҳои шумо, муҳаббати шумо бар ин ватан, садоқати шумо бар ин меҳам буд ки мо борҳо ба онҳо зафар ёфтем. акнун онҳо боз кӯшиш доранд, вале ин маротиба ҳам шикаст мехӯранд. медонам мушкил аст, вале мо ин рӯзҳои мушкилро ҳам паси сар хоҳем кард. акнун шуморо қумандони нави ватандӯсту ҷасур ки солҳо боз ба кишвар хизмат кардааст роҳбарӣ мекунад. ӯ нафаре ҳаст ки ҳамроҳи шумо борҳо бар душман зафар ёфтааст. марде ҳаст ки борҳо душманро ба зону шинондааст. ба мо боиси ифтихор ва шараф аст ки ӯ боз дар сафи мост. вазифаи асосии шумо пайдо кардани полковник эрдем ва зиндаву саломат овардани ӯ мебошад. ба шумо барор мехоҳам. ташаккур қумандон. ман хобам ё бедор? бачаҳо хоҳиш мекунам маро бедор кунед, ман дар хоб мондам. не қумандон, не, ин хоб нест. боварам намеёд, вале ин воқеӣ аст. худои меҳрубон. қумандон чӣ гуфтанд худатон шунидед. полковник эрдем дар дасти террористон аст. мо бояд ҳарчи зудтар амалиётро оғоз кунем. ҳозир вақти ҳайрон шудан нест. монед ба худоем, ана баъд ҳайрон мешавем қумандон. ту бояд ба ҳамаи мо фаҳмонӣ ки худаш чӣ гап аст. явуз боз шӯхӣ накарда истода бошӣ. бубин ин либос дар танам аст. шӯхӣ мекунам магар? қумандон баргаштанд. дигараш ба мо аҳамият надорад. ман аллакай бедор шудам. ман қумандонамро ба оғӯш мегирам. ман тоқат надорам.